Марги худро ёд ору, гиряи бисёр кун, мерави рӯзе ба хоку тӯшае тайёр кун. Ногоҳ бувад аз ин ҷаҳонат бибаранд, аз ҳалқаи ҷамъи дӯстонат бибаранд. Ғофил маншин, замон замонат бибаранд, гар ту нарави кашон кашонат бибаранд. Бибанданд дасту поят ро, пӯшонанд чашмҳоят ро. Ин мазраи умр аз нишот омада пок, деҳқони аҷал накиш ҷуз тухми ҳалок. Чун донаи гандум ҳама бо сад дили чок, аз хок баромаданд ва рафтанд ба хок. Куҷо шуд сарвари авлоди одам? Куҷо шуд Аҳмади Маҳмуди Хотам? Куҷо шуд омаи меъроҷи афлок? Ба Ясриб рафт зери пардаи хок. Агар дунё ба кас поянда мебуд, Муҳаммад то ба ин дам зинда мебуд. Агар дунё ба кас мекард вафоӣ, намекард аз он ҳазрат ҷудоӣ. Занам фарёд гӯям то қиёмат, куҷоӣ ё Муҳаммад, ё Муҳаммад, саллаллоҳу алайҳи васаллам. Ин ҳамон дунё ҳаст.